4 моҳи аввал 7 маротиба ба худкушӣ даст задам. комнатаи худата бишин, дуюмбора дар сари дастархони мо нашин. 7 маротиба хун супоридам ва 7 маротиба ҳам вирусро муайян кардам. 9 сол пеш баъд аз озмоишҳои такрорӣ дақиқ кард, ки дар хунаш вируси норасоии масъулияти одам дорад. Ӯ намедонист, ки ин вирус чӣ гуна ба вуҷуди ӯ ворид шудааст. Пас аз шунидани натиҷаҳои яксон дар ҳолати сахти равонӣ қарор гирифт. ин қаҳрамони мо дар бораи роҳҳои гузариши вирус маълумот надошт. аз ин хотир фикр мекард, ки ин вирус танҳо дар хуни нафарони сабукпой ва нашаманд пайдо мешавад. вируси норасоии масъулияти одам аз ҷумлаи мушкилиҳои соҳаи тандурустии кишвар маҳсуб меёбад, ки бо 3 роҳ аз сӯзандории истифода шуда, аз хун ба хун ва алоқаи ҷинсӣ ба шахси солим сироят мекунад. то вақте ки худам ба ин беморӣ гирифтор нашудам, фикр мекардам, ки ин вирус танҳо хоси занони сабукпой ва нашаманд аст. дар назди духтурон мегуфтам, ки ин ман нестам. ман сабукпой нестам ва маводи нашаовар ҳам истеъмол намекунам. намехостам ба ин ҳақиқати талх бовар кунам ва 7 маротиба хун супоридам ва 7 маротиба ҳам вирусро муайян кардам. вақте духтурон аз ман нишонаҳои бемориро мепурсиданд, ман бемориҳое, ки аз он ранҷ мекашидам мегуфтам. баъдтар фаҳмидам, ки беморӣ бо нишонаҳои дигар бемориҳо ба монанди дарунра ва зуком шахсро азият медодааст. аз рӯи нақлам онҳо тақрибан гуфтанд, ки ҳангоми гузаронидани хун ба вирус сироят шудаед. шумо бемор будед? бале, вақте ман бемор шудаму хуни зиёдам рехт, ба ман аз 7 нафар хун гузарониданд. ино баъд духтурон ба ман гуфтанд. аввалин фикре, ки дар сарам буд, ин буд, ки чӣ хел ба хона мераваму бо фарзандонам суҳбат мекунам. фикр мекардам, ки ҳама медонанд, ки ман ВНМО дорам. кӯшиш мекардам, ки ба кӯча набароям, вале агар мебаромадам, сарамро хам карда ба касе нигоҳ намекардам. дар давоми 4 моҳи аввал 7 маротиба ба худкушӣ даст задам. бо касе суҳбат намекардам. ҳамаи асбобҳои истифода мебурдамро аз пайвандонам ҷудо кардам. ин чизи тамоман дигар будааст. вақте ки аз фарзандон ҷудо будеду худатонро канор мегирифтед, ки онҳоро сироят накунед, масалан пайвандон чӣ гуна буд муносибатшон бо шумо? онҳо дар ин бора намедонистанд. ҳайрон мешуданд, ки чаро якбора ман одамгурез шудам. бори аввал дар бораи вуҷуди вирус дар баданам дугонамро гуфтам. имрӯз ман зиндаам, чунки ӯ ба ман инсонҳои боварибахшро шинос кард. давоми 9 сол масалан боре буд, ки вобаста ба ҳамин вирусе, ки дар хуни шумо ҳаст, монеаи кори шумо шуда бошад? бале, мушкилиҳо зиёд буд. яке аз мушкилиҳои ман дар шароити хона буд, ки як қисматашон медонистанду қисмати дигарашон намедонистанд ва бештари вақт маро намегузоштанд дар сари дастархон якҷоя бо онҳо нишинам. ҳолатҳое буд, ки ҷиянчаҳоямро оғӯш кашида мебусидам. хоҳаронам мегуфтанд, ки чаро ту кӯдаки моро буса мекунӣ? ту аз худо наметарсӣ, ки онҳоро ранги худат касал мекунӣ? онҳо маро бекор пора пора мекарданд. дар тоҷикистон зиёда аз 60 санади маъёрии ҳуқуқӣ амал мекунад, ки бо масъалаҳои вируси норасоии масъулияти одам алоқаманд мебошад. тибқи моддаи 119 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ барои саркашӣ кардан аз муоинаи ҳатмии тиббӣ ва муолиҷаи профилактикии ин беморӣ ва дигар бемориҳои сироятикунанда сарфи назар аз огоҳии мақомоти тиббӣ ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида мешаванд. амин хӯрдани доруҳо вақти муайян дорад ё ки чӣ хел? духтур пеш аз оне тартиби дорухӯриро ба шумо фаҳмонад, бароятон интихоби вақт медиҳад. субҳ ё шом доруҳоятонро истеъмол карда метавонед. дар 9 сол ман 3 бор схемаи хӯрдани доруҳоро иваз кардам. дар аввалҳо 3 дору субҳ ва 3 дору гоҳирӯзӣ истеъмол мекардам. андозаи доруҳо калон буданд ва ба мушкилӣ мехӯрдам.
ду схема ду дору дошт ва аллакай 2 сол мешавад ки як дору истеъмол мекунам. тибқи барномаи миллии оид ба муқовимат ба эпидемияи ВНМО дар Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 роҳандозӣ гардидааст, ки яке аз самтҳои он паст кардани табъиз ва решакан кардани тамғагузорӣ ва зӯроварӣ нисбат ба одамони бо ВНМО зиндагикунанда мебошад. аз ҳама ҳолати дарноктарин тамғагузории пайвандон аст. Бо вуҷуди ҳама ин, Аллоҳ маро дӯст медорад. фаҳмидам, ки ба хотири фарзандон бояд ман зиндагӣ кунам. аввал ман дар ҳайрат мешудам. фикр мекардам, ки ман киро ранҷонида бошам, чӣ гуноҳ карда бошам, ба роҳи бад нарафтам, ҳаққи як нафари дигарро нахӯрдам. чаро худо маро чунин ҷазои сангинро раво дид? ҳозир бошад, шукр мегӯям, ки худо маро ба ин дард лоиқ дидааст. ман инро дард намегӯям, инро санҷиши худованд меҳисобам. қаҳрамони мо мехоҳад, ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурӣ барои ин гурӯҳи одамон дастгирии молиявӣ карда шуда, онҳо тавонанд озодона зиндагӣ намоянд. бисёр нафароне бо ВНМО зиндагӣ мекунанд, аксари онҳо аз ҳамдигар ҷудо мешаванд. шавҳарон занонро мепартоянд, бародарон хоҳаронашонро аз хона пеш мекунанд ё чашми дидан надоранд. чун пештар ман гуфтам, вақте пайвандон мефаҳманд ӯро аз тамоми озодиҳо маҳрум мекунанд, ҳатто як қошуқу як косаю як пиёла медиҳанд. таъкид мекунанд, ки аз хона намебароӣ. дар шаҳри Душанбе биноҳои зиёди истиқоматӣ сохтаанду сохта истодаанд. агар ҳукумати кишвар, раиси шаҳри Душанбе ба онҳо хонаи истиқоматӣ медод, зиндагӣ барояшон осон мешуд. тибқи омори расмии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон, аз замони ба қайдгирии ин вирус то соли 2020 12876 ҳолати сироятёбӣ ба қайд гирифта шудааст. дар 6 моҳи аввали соли 2022 548 нафар аз ташхиси ВНМО гузаштаанд, вале дақиқ нест, ки чӣ қадарашон мубталои ин вирус шудаанд.